дар қисми шарқии австралия бар асари суқути ҳавопаймои хурд сарнишини он ба ҳалокат расид. ҳодиса дар уэлси нави ҷанубӣ рух дода. ҳавопаймои хурди сесна 172 450 километр аз қисми шимолу ғарбии шаҳри сидней ба фалокат дучор омад. ҳавопаймо аз фурудгоҳи маҳаллӣ парвоз намуда пас аз чанд лаҳза бо сабабҳои номаълум суқут кард. дар ҷои ҳодиса мутахассисон фаъолият дошта омилҳои рух додани фоҷиаро муайян мекунанд. дар Бразилия реҷаи ҳолати фавқулода бекор карда шуд. ҳамзамон ҳукуматдорон қарор намуданд ки маҳдудиятҳои соли 2020 вобаста ба коронавирус ҷорӣ гардидаро аз байн баранд. қарори мазкур баъд аз он қабул карда шуд ки вазъи эпидемиологӣ дар кишвар беҳтар гашта сатҳи сироятёбӣ ба коронавирус якбора коҳиш ёфт. ғайр аз ин сокинони оммавӣ дар маъракаи ваксинагузаронӣ ширкат доранд. бар асари вируси covid-19 дар Бразилия 662 000 нафар ба ҳалокат расид. соли 2021 бо сабаби коронавирус баргузории карнавал ба моҳи январи соли 2022 мавқуф гузошта шуда буд. имсол карнавали машҳур дар шаҳри Рио де Жанейро ва Сан-Паулу доир мегарданд. дар кӯли бериесаи штати Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чуқурии 22 метра ба вуҷуд омад. расонаҳо онро дарвозаи ҷаҳаннам номгузорӣ намуданд. мутахассисон сабаби пайдоиши ин ҳодисаи пурасрорро ба нақби зериобие ки қудраш 22 метр ва дарозиаш 75 метр мебошад рабт медиҳанд. нақби мазкур солҳои 1950 замоне сохта шуд ки оби кӯл аз 5 метр боло рафт. бори охир нақб соли 2018-2019 дар натиҷаи болоравии оби кӯл бар асари боришоти зиёди борон кушода шуда буд. дар музоядаи Япония 1 кило чойи кабуд бо маблағи 196 миллион юан баробар ба 15,5 ҳазор доллар фурӯхта шуд. чойи мазкурро дар музофоти Сидзуока парвариш карданд. музоядаи чой дар музофоти Судзиока ки дар он истеҳсолкунандагон маҳсулоти нави худро пешниҳод менамоянд ҳамасола баргузор мешавад. тибқи иттилои ташкилкунандагони музояда талабот ба чой дар соли 2022 коҳиш ёфт. تعداد مهاجرانی که هنگام کوشش ورود غیرقانونی به ایالات متحده آمریکا بازداشت شدند با سرعت می‌افزاید. ماه مارس سال روان در سرحد با مکزیک 210,000 مهاجر پناهجو بازداشت شده است. این نشان داد در دوام 20 سال اخیر رکوردی به حساب رفته نظر به ماه مارس سال گذشته چند برابر زیاد میباشد. واردشوی مهاجران به این کشور یک سال قبل آغاز گردیده بود. سابق پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ این وضعیت را فوق‌العاده نامیده برای پیشگیری از واردشوی مهاجران ساختمان دیوار را آغاز کرده بود. ولی پرزیدنت فعلی کشور جو بایدن ساختمان دیوار را منع نموده سیاست مهاجرت را سبکتر کرد. در نتیجه تعداد مهاجران وارد گردیده از معیار زیاد شده مشکل‌های زیاد را در پی آورد. соҳилҳои филиппинро зилзила шадид такон дод. мутахассисон қувваи ҷунбиши қишри заминро мутобиқи ҷадвали рихтер 6.2 дараҷа арзёбӣ намуданд. маркази зилзила дар 35 километраи қисми шарқии шаҳри Манай ва дар 128 километраи қисми ғарбии шаҳри Давао дар умқи 60 километраи замин ба қайд гирифта шуд. дар бораи зарардидагон ва бархостани сунамӣ маълумот дода нашудааст. дар қисми шимолу шарқии Япония заминларза ба амал омад ки қувваи он мутобиқ ба ҷадвали рихтер 5.3 баллро ташкил дод. ҷунбиши қишри замин дар вилояти Накадори Фукусима дар умқи 90 километр ба қайд гирифта шуд. намояндагони маркази зилзиласанҷии Аврупо хабар медиҳанд ки қувваи заминларза ба 5.7 балл расида он дар умқи 106 километраи замин сабт гардид. дар хусуси зарардидагон ва вайрону валангор гаштани биноҳо маълумот интишор нагардидааст. ҳамзамон таҳдиди ба амал омадани сунамӣ вуҷуд надорад. киштии сайёҳии Pacific Explorer зери шиори «Мо дар хона ҳастем» ба Австралия расид. киштии мазкур бо сабаби коронавирус муддати беш аз 2 сол имкони баргаштан ба Австралияро надошт. айни ҳол нақлиёти обӣ дар бандари Сидней қарор дорад. бояд гуфт ки киштии сайёҳӣ барои баргаштан 18,000 километр роҳи обиро тай намуд. муддати 1 сол киштии мазкур дар соҳилҳои Кипр дармонда буд. мавриди зикр аст ки аз моҳи марти соли 2020
канбера барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус реҷаи шадиди карантин ҷорӣ карда буд ки он ба баргаштани киштии сайёҳӣ таъсир расонд. ширкати амрикои SpaceX мушаки дорои моҳвораи омӯзиширо ба фазо ирсол намуд. дастгоҳи кайҳонии Falcon 9 ба мадори замин таҷҳизоти марбут ба раёсати миллии ҳарбии кайҳонии хадамоти ҷосусии Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро интиқол дод. мушак аз маркази парвози киштиҳои кайҳонии Ванденберги, штати Калифорния, моҳвораро ба мадори замин бо муваффақият ирсол намуд. дар хусуси вазифаҳои моҳвора маълумот дода намешавад. шаҳри Салина Круси, Мексика дар корхонаи коркарди нафти ширкати Pemex сӯхтор ба амал омад. дар пайи сӯхтор як қисми коргоҳ сӯхта нобуд шудааст. дар ҷои ҳодиса оташнишонон фаъолият мебаранд. тибқи маълумоти пешакӣ сӯхтор дар пайи ихроҷи газ ба амал омадааст. баҳри тадбирҳои бехатарӣ кормандони коргоҳ ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. дар хусуси зарардидагон маълумот дода нашудааст. боришоте аз меъёр зиёд дар қисми ҷанубу ғарбии Ҳиндустон обхезиро ба миён овард. аз обхезии штатҳои Телангана, Андхра-Прадеш, Карнатака ва Маҳараштра зарар дидааст. аз ин ҷо пол ва роҳҳои автомобилгард ва садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор доранд. аз минтақаҳои зарардида сокинон ба ҷойҳои амн таҳвил дода мешаванд. дар яке аз фермаҳои паррандапарварии префектураи Ҳоккайдои Япония хуруҷи зукоми парранда ба қайд гирифта шуд. баҳри пешгирӣ аз паҳншавии зукоми мазкур 500 000 сар парранда нобуд карда мешавад. қаблан хуруҷи зукоми парранда дар музофоти Фландрияи ғарбии Белгия низ ба қайд гирифта шуда буд. боришоти ғайримуқаррарии барф дар минтақаҳои қисми шимолу шарқии Туркия сокинонро ба як қатор мушкилиҳо рӯбарӯ кард. боришоти барф дар шаҳрҳои Карс ва Эрзурум ба назар мерасад. қабати барф ба зиёда аз 20 сантиметр мерасад. ин ҳолат ба ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар шаҳрҳои Эрзурум ва Карс мушкилӣ пеш овардааст.